салом алейкум дӯстони гиромӣ. Навори имрӯзаи мо бахшида шудааст ба захираи Playbuzz ба боз як формати он фарқи стори ном дорад, яъне қисса ки дар он мо мақолаҳои худро ҷойгир карда метавонем. биёед пеш аз ҳама ба сомона ворид мешавем, сайн ин мекунем, тугмачае ки ба мо лозим аст онро пахш карда почтаи худро дар Ҷомеаи интихоб мекунем ва аз бахши create мо формати сториро интихоб мекунем. Стори маъноаш қисса аст ки ба мо нақл кардани қиссаро имкон намедиҳад. Инак мегузарем ба саҳифаи асосии стори, як формати стори ва акси асосиро интихоб мекунем. мешавад аз худи захираи get image ки дохили Playbuzz аст ягон акси мувофиқро интихоб кунем. чӣ ки мебинед аксҳо хеле зиёд ҳастанд. аз рӯи калимаи стори ягон акси мувофиқ ёфт нашуд, бояд стори телинг мекобем ки ба мавзӯъ мувофиқ аст. хай инак агар акси ба шумо лозима дар он ҷо набошад, ҳеҷ боқӣ нест. агар бошад, пас яке аз онро интихоб мекунем то ин ки вай дар қисми болои мақолаи мо ҷойгир шавад. чӣ хеле ки мебинед он ҷойгир шуд ва мо метавонем ба новобаста гузоштани сарлавҳа гузарем. сарлавҳа дар зери он гузошта мешавад ва дар зери сарлавҳа бахши description ҳаст, яъне шарҳи шумо оиди он ки ин мақола дар бораи чӣ аст. айни ҳол ман мақсад дорам ки яке аз презентатсияҳои худро ки бахшида шудааст ба нақли қисса, яъне storytelling, онро дар шакли мақола дар ин бахш ҷойгир кунам. яке аз форматҳое ки пешниҳод мегардад ин формати иқтибос аст, яъне цитата. иқтибос вақте ки шумо нақли айнан нақл шуда мекунед, яъне суханони ягон нафарро айнан мебиёред. айни ҳол ман суханони Роберт Маки, яке аз муаллифони яъне нависандаҳои машҳури аст ки доир ба нақли қисса китоб дорад, история на $1 миллион ном дорад, онро мебиёрам инҷо. ва барои пасманзари ин блог ман мехоҳам ягон акс интихоб кунам. он аксҳое ки ман дар презентатсияи худ истифода бурдам, онҳоро дар алоҳидагӣ ман ҳам инчунин дар компютери худ омода кардагӣ ҳастам, то ин ки тезтар вориди инҷо кунем. инак чӣ хеле ки мебинед дар бахши кроп мо метавонем акси худро, он қисмати аксро ки новобаста дар худи экранҳо нишон дода мешавад, онро интихоб кунем ва тугмачаи данро пахш мекунед, то ин ки он айнан ҳамон хеле ки шумо интихоб кардед дар экранҳо намудор бошад. инчунин шумо метавонед чӣ хеле ки мебинед формати худи иқтибосро тағйир диҳед, яъне танҳо 3 формат дар инҷо пешниҳод гаштааст, яке аз онро интихоб мекунем. мегузарем ба слайди дуюм. слайди дуюм чунин намуд дорад. инҷо ҳам низ як иқтибоси муайяне ҳаст ва ҳамчун сарлавҳа, он чизе ки ман дар сарлавҳа гузоштам онро интихоб мекунам. аммо худи матнашро ман ҳамчун матни оддӣ дар инҷо ҷойгир карда мехоҳам, то ин ки ду иқтибос, яъне ду формати якхела пай дар пай набиёянд ва ин чиз аллакай ҷолибияти мақоларо метавонад каме коста гардонад. аз ин сабаб ҳарчанд ин иқтибос ҳам бошад, ман онро дар шакли матн инҷо пешниҳод мекунам, то ин ки каму беш фарқ кунад ин форматҳое ки мо дар инҷо ҷойгир мекунем. ва иқтибоси навбатиро, яъне қисми аввали матнро ҳамчун матни оддӣ дохил кардам ва иқтибоси боз ҳам аз Роберт Маки, онро ҳамчун формати иқтибос дар зери он мебиёрам, яъне ҳамчун блоки нав, то ин ки хонандагон боз ҳам ин мақоларо ҷолибтар ёбанд барои худ. бори дигар барои пасманзар акси навро интихоб мекунем, аксе ки мо аллакай пеш аз ин омода кардагӣ ҳастем ва мегузарем ба дигар қисматҳо. аз ҷумла мо метавонем инчунин рангу бори аксро тағйир дем. айнан агар гап бизанем дар инҷо новобаста оиди ҳамин блок, дар инҷо ду қабат аст. қабати аввал
яке аз рангҳо ки рангро шумо муайян мекунед, ранге ки каме шаффоф аст ва дар зери он акс ҷойгир карда мешавад ва шумо метавонед он аксро бубинед. ва ба воситаи тағйир додани акс ранг анихтараш шумо метавонед ранги аксро низ камеш тағйир додед. Мегузарем ба қисмати навбатӣ. блоки навбатиро дохил мекунем, ҳамчун слайди нав ва чикале ки дидед дар слайд он дар шакли рӯйхат пешниҳод гашта буд. дар ин ҷо низ мо блокро дар шакли рӯйхат месозем. бори дигар ба воситаи тугмачаи аплод мо аксро дар ин ҷо интихоб мекунем, аксе ки шумо пешакӣ омода кардаги ҳастанд ва якояк ҳамаи ин пунктҳо, яъне нуқтаҳои ки дар рӯйхати мо ҳаст, қисмҳои он якояк дар ин ҷо дохил мекунам. ва add row тугмачаи махсус барои илова намудани нуқтаҳои нави рӯйхати мо. аз 10-12 пункт риқташ интихоб буд иборат аст рӯйхати мо ва чиқале ки мебинед он низ дар якчанд намуд, дар якчанд шакли зоҳирӣ онро тағйир дода мумкин аст ба воситаи пахш кардани тугмачаи боло. Fade in ин аллакай эффекте аст ки новобаста ба ҳамин бахш дар ҳамин бахш истифода бурда мешавад. Fade in ба таҷрибаи он намудор мегардад вақте ки хонандаи шумо мақоми шуморо дар компютери худ мекушояд. Мегузарем ба слайди навбатӣ. слайди навбатиро ман дар шакли flip cards сохта мехоҳам. чиқале ки мебинед он дар зер омадааст. flip cards агар шумо ҳамин навори омӯзиширо новобаста ба мавзӯи сохтани flip card омӯхта бошед, ин шакли карточка, яъне кортҳое ҳастанд ки ду тараф доранд. дар тарафи аввал шумо метавонед яке аз тарафи якум кортро дохил кунед, масалан метавонад акс бошад, метавонад матн бошад ва дар тарафи дуюм аллакай акс ва матни алоҳидаро. вақте ки хонанда мақолаи шуморо мекушад, мақолае ки дохили он flip cards аст, вай бояд албатта ба воситаи мушак болои он нохун занад то ин ки тарафи дуюми корт чиқале ки ҳозир мебинед тоб хӯрда кушода шавад ва онро хонад. ҳамин тариқ аз сабаби он ки 12 слайди ояндаи мо новобаста ба слайдҳои алоҳида иборат аст ки дар он як матни кӯтоҳи омадагӣ аст. матни мо набояд аз 200 рамз зиёд бошад. пас агар он дарозтар бошад бояд албатта онро кӯтоҳ кунем ва чиқале ки мебинед онро низ шрифташро дигар карда метавонем, дар пасманзари он метавонем акси алоҳида ҷойгир кунем ва ҳамин тариқ мо бояд ҳамаи 12 слайдро дар ин ҷо дар шакли дар формати flip cards ҷой диҳем. каме суръатро ман метезонам то ин ки малоли хотири шумо набошад ва шумо мебинед ки илова намудан, дохил намудани ҳар як слайди навбатӣ дар асл ягон фарқияте надорад аз дигар слайдҳо ва бо чунинро шумо метавонед ҳамаи слайдҳои худро дар дохили ин захира дар шакли flip card ҷой диҳед. инак мегузарем ба бахши навбатӣ, он ки барои ворид кардани видео аст ва яке аз видеоро дар YouTube ман интихоб мекунам. албатта ин видео пештар аллакай дар YouTube ҷойгир шудагӣ аст ва онро метавонем ки ба воситаи ҷустуҷӯ ёфта ҷойгир кунем ва ҳоло ман мехоҳам ки дуюм видеоро дар инҷо ҷой диҳам. аммо ин ҳамон видео аст анихтараш, аммо ман мехостам дар боло ҷой диҳам. барои агар кай ки шумо мехоҳед ки дар байни мақолае ки аллакай шумо нависта истодед дар ҷойгир кунед, танҳо ба он бахш мегузаред ва ба воситаи пахш кардани тугмачаи плюс бо ишораи плюс, бо рамзи плюс онро дар он ҷо бахши нав дохил кунед. метавонед дар формати видео, метавонед дар формати flip card, метавонед чӣ формате ки Playbuzz ба шумо пешниҳод мекунад аз онҳо интихоб карда ҷойгир кунед. инчунин мо метавонем видеоро худамон созем, яъне аз он слайдҳое ки мо аллакай дорем онро созем. барои ин чиқале ки мо гуфтем, бояд аллакай аксҳои мо омода бошанд ва
агар ки акс надошта бошем, пас аксро аз худи get image аз дохили Playbuzz интихоб мекунем. аввал ҷустуҷӯ мекунем ва баъд интихоб мекунем. Инак як аксҳоро интихоб мекунем. Пештар мо метавонем яке аз шаблонҳое ки пешниҳод мегардад онро бибинем ва яке аз дар асоси онҳо видеои худро месозем. сохтани видео хеле осон аст ва он низ аз слайдҳои алоҳида иборат аст. Яъне мо метавонем ки дар дохили он аксҳои ки пештар аллакай мо дорем барои махсусан барои ҳамин видео сохтагӣ ҳастем он як дохил кунем. ҳоло чӣ хеле ки мебинед ман яке аз шаблонҳоро интихоб кардам ва новбаста мегузарем ба слайди аввал. Слайди аввал бахши ин сарлавҳа аст ва он сарлавҳаро ман ворид карда истодам. ранги боронро тағйир медиҳам то ин ки каме беҳтар, каме базектар шавад ва як слайдҳоро бо матне ки пешакӣ омода карда гастам як вориди ин сомона кардам. Инак дар инҷо низ ман суратро метезонам, чунки дохил кардани слайдҳои навбатӣ ҳамаш як хела аст. акнун мо ҳамашро дохил кардем ва слайди охирин ин слайди ниҳоӣ аст ки дар он мо метавонем хулосаи худро ки охирин видеои худро ба анҷом расонем. инак слайдҳои мо омода шуданд. мо метавонем инчунин шрифтро тағйир диҳем ва дар бахши интихоби логотипи худро ворид месозем. превью видео барои мо имконият медиҳад ки пеш аз нашр кардани маводи худ аллакай видео ки дар инҷо омода мешавад онро бубинем, тамошо кунем. агар ягон хатогӣ дошта бошад пас онро тағйир диҳем. аз бахши мусиқӣ шумо метавонед мусиқии видеои худро тағйир диҳед. яке аз он мусиқаи ки ба шумо пешниҳод мегардад онро интихоб кунед. ва инак пас аз видео мо дар бахши ворид кардани акс слайди ниҳоии худро интихоб мекунем то ки охири мақолаи худро ба он анҷом диҳем. дар зери акс инчунин мо метавонем каме тафсироти худро ворид кунем ва ба ҳар ҳол ба воситаи publish ва label item extraction, яъне интихоб кардани забони мақолаи худ мо новбаста мақолаи худро нашр мекунем ва аз бахши embed коде ки ба мо пешниҳод мегардад онро нусхабардорӣ мекунем ва дар сомонаи худ мегузорем. чӣ хеле ки акнун мо метавонем бубинем мақолае ки дар захираи Playbuzz ва пуррагӣ дар захираи Playbuzz сохта шудааст дар формати стори чунин шаклу намуд мегирад, яъне дар дохили сомонаи шумо ҷойгир карда мешавад ва он ба пуррагӣ дар ҳамчун мақола ба шумо нишон дода мешавад. видеоро метавонед аз дохили он ҳамчун видео тамошо кунед. рӯи хат чӣ хеле ки мо сохтагӣ будем, кортҳои flip cards, яъне чӣ хеле ки мебинед пахш мекунем болаш ва он дода мешавад, тағйир мебад ва тарафи дигараш намудор мешавад. умуман чӣ хеле ки мебинед ин мақола назар ба мақолаҳои оддӣ ҷолибтар аст ва шояд хонандаи бисёртарро гирад. ин буд навори омӯзишии имрӯзаи мо. ташаккур барои диққат ва акнун видео ки дар он ҷо сохтем онро тамошо кунед. то боздид.